пеш аз сар кардани видео хоҳиш дорам ба дуюм канали мо оё медонӣ даромада обуна шавед, ҳатман зангулачара зер кунен. дар ин канал мо беҳтарин видеороликҳо дабавид мекунем. силкаи ҳамин канала дар таги видео мемонам, ҳатман даромада обуна шавед. салом алейкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо якчанд настройки имоя нишон медиҳем ки ин барои шумо бисёр зарурӣ аст, барое ки вақте шумо программаи иморо установид мекунед ва якчанд функсияҳои нолозимӣ гирён карагия ки барои бисёри мову шумо вай функсияҳо нолозимай. мисол мегирем, вақте ягон кас сурат ё видео роӣ мекунад, бе хоҳиши мо автоматически дар галерея сохранид мешавад ва дигар функсияҳо. ҳозир боша ман ба шумо нишон медиҳам, то охир тамошо кунед. фаромӯш накунед лайк, подписатсия ва поделитсия карданро. хоб, ба программаи имо медароем ва чӣ хеле ки мебинед дар инҷа ман чанд друзие ки дорам, вақти история мепартон ҳамаи ҳамун дар ман мебиёд ва бисёриҳо намехоҳанд ҳамин чизро дидан. агар шумо ҳамин функсияро куштан хоҳед, медароем ба меню настройки интихоб мекунед ва поёнтар мебинед уведомление об историях, друзья, галочкаро мегирен. ҳамун друзьяҳое ки шумо вақти история мемонанд дигар дар шумо намеброянд ва бисёри шумо да ай друзьяям оповшен мебияд барои дидани история. агар ушам дидан нахоҳем, галочкаро мегирем, тамом, дигар ваям барои шумо намебурад историяш. вақте ки дар шумо ягон кас сурат ё видео роӣ мекунад, программаи имо автоматически дар галерея сохранид мекунад. ҳозир ина галереяи мара бинед. мисол мегирем папкаи имо 666 сурат видео ҳастай. бо ҳар рӯз ман чандтаи ира удалид мекунам. агар шумо хоҳед ки намихел чиз дар шумо наброяд, вақте ки сурат ё видео роӣ мекунам, скачат накуна автоматически ва дар кориша шумо скачат кунед, ба имо медароен настройки интихоб мекунед ва поёнтар да хранилише ҳастай. ҳамида медроен сохранид фотографӣ, сохранид видео. ҳар душа галочка мегирен, назад меброен ва агар хоҳен суратҳои даркория скачат кардан, вақте ба шумо сурат омад, дар руш ҷиқида меистен, скачат меброя ва скачат мекунед. суратҳое ки шумо намехоҳед скачат кардан, скачат намешавад. ва бисёриҳо вақти имои нав мекушон, ягон друзья ҳоли надоранд ва намедонанд ки одамое ки номери шуморо дабавид карагияй, шумо намедонед ки чӣ хел ёвен ҳамовора. медароен меню дабавид друзья мекунед ва дабавид себия мекунед. инаминҷа да одамое меброя ки шумоя дабавид карагиянд ва шумо то ҳол ваёя дабавид карагӣ нестен. барои ҳамин дабавид мекунед ва гатова пахш мекунед ва ин дар друзьяҳои шумо сохранид мешавад. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо дар бораи имо. агар маъқул шуда бошад, ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед ва видеоҳои навро ждат кунед. хайр, дар паноҳи худо бошед.